Салом, мо як хонагӣ дорем, 4 фарзанд, 2, 4, 6, 9 сола. 6 сола бедор шуд дар вақти ҳамхобагӣ. Бисёр вақтҳо мешавад ки аз ҳисоби ки шароит надоранд ё ки хонаҳо хунук аст, падармодарон бо фарзандонашон дар як хона, дар як ҳуҷра хоб мекунанд ва шояд дар вақте ки падармодар бо ҳамдигар наздикӣ мекунанд, баъзе аз фарзандон бедор шаванд. хуб, чӣ хел мо бояд реаксия нишон диҳем ва оё ин ба психикаи ин кӯдак метавонад осеб расонад? Бале, метавонад. Чун кӯдак 6 сола аст, вай ҳоло равонаш, яъне ки психикаш тайёр нест барои қабули ҳамчунин гӯем ки маълумотҳо ва барои дидани ин саҳна. Барои ҳамин ин метавонад сабаби он шавад ки ин кӯдак ҳисси шарм, ҳисси гуноҳ, ҳатто ҳисси изтироб дар ин кӯдак зиёд шавад. Ва агар он саҳна дағалона буд, овозҳо баланд буданд, ин кӯдак метавонад инро нодуруст фаҳмад, яъне ки фикр кунад ки падараш шояд модарашро азоб дода истодааст, модараш хеле худашро бад ҳис мекунад. Яъне ин як дар сари ҳамин кӯдак ҳамчун як тасвири нодуруст аз наздикӣ нақш мебандад. Ва ҳамчунин ин метавонад ҳудудҳои ин кӯдакро вайрон кунад, яъне ки лишни граниси ин кӯдакро дар оянда, ки вай намедонад ки чӣ дуруст аст, чӣ нодуруст аст. ва ҳамчунин ин метавонад ҳамун ҳисси, яъне ки интереси кӯдакро нисбати ҳамин наздикӣ, он чизҳое ки ба син соли вай ҳоло мувофиқ нестанд, ҳисси кунҷковии ҳамун кӯдак нисбати ҳамин чизҳо зиёд мешавад. чӣ хел бояд рафтор кунем? Вақте ки агар ҳамчунин ҳолат дар оилаҳои шумо пеш омад, ягон коре ки мекунед, фарзандонро ҷанг накунед, ки чаро даромадӣ, хоб кун, чашмота пӯш, масалан, ҷанг накунед фарзандонро. ва ё шояд як ҳисси тарс дошта бошанд, агар бо шумо ҷанг мекунед, ин ҳиссашон зиёд мешавад. дуюм, ба фарзандон фаҳмонед ки яъне ин ягон кори нодуруст нест, ин падару модар якдигарашонро ҳам хел дӯст дошта истодагиянд, лекин ин фақат вақте ки калон шуди инро бо шавҳарат ё ки бо ҳамсарат ту метавонӣ яъне ҳамчунин рафторо кунӣ. чунки ин маълумот муҳим аст ки дар сари он кӯдак шинад, ки дар ҳаёти ҷинсии он кӯдак дар оянда зарари худашро нарасонад. ва баъд аз ин ба кӯдак аҳамият диҳед. шояд рафтораш каме тағйир мекунад, изтиробаш зиёд мешавад, зиёд гирья мекунад. ин маъноро дорад ки ин кӯдак осеби равонӣ гирифтагӣ аст ва ҳатман ба равоншиноси кӯдак муроҷиат кунед. шумо чӣ фикр доред дар ин бора? дар зери ин видео бинависед, лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.